ин зан мегӯяд милиса писарашро боздошт ва барои озодиаш пул талаб кард. модар пул надод ва акнун наздики 1 сол боз писараш дар зиндон аст. ай Адел шаҳри Хуҷанд занг зада, бачама телефона дода, гуфт оча нағзи созӣ, гуфтам ман создам. Собирҷон чӣ гапай, чӣ кор шидай, куҷо диту? Гуфт оча мара шаҳри Хуҷанд овардагиян. Мара шаҳри Хуҷанд овардагиян, ин ҳами гуфтагиёи ҳами акара биёр бите, мара биги бар. Ман гуфтам кадом акай вай? Гуфт Муҳаммад ном дора. Ба Муҳаммад худаш гирифт. Муҳаммад худаш гирифт, аҳволпурсӣ кардам, ҳамаи вайро дар диск запис кардам. гуфтам додар киед шумо, чиед шумо, ман шуморо бояд бишносам, чӣ кор кунам? Гуфт ки апа ин ҳами гуфтагиёма бигире биёед. аввал 80 000 сомон талаб кард, баъди вай 40 000 сомон талаб кард. гуфт ки апа бигире биёед, бачатона ҷавоб метам, бигире бибаред. писари ин зан Собирҷон Саидовро додгоҳ ба 2 соли зиндон маҳкум кард. модари ӯ мегӯяд дар даст сабти садоеро дорад ки нафаре бар ивази раҳои писараш аз ин хонавода маблағ мехоҳад. мегӯяд сабти садои корманди милисаро ба дастгоҳи раисҷумҳуру додситонӣ фиристод, вале посухи қонеъкунанда нагирифт. додситони шаҳри Хуҷанд мегӯяд санҷиш шикояти ин занро нисбати кормандони милиса беасос баровард. дар посухи расмии ин ниҳод ба модари маҳкумшуда гуфта нашудааст ки сабти садоро аз ташхис гузаронидаанд ё не. худи Муҳаммад Бузмаков корманди милисаи шаҳри Хуҷанд дар як тамоси телефонӣ ба радиои Озодӣ шикояти занро беасос хонд. вақте аз ӯ пурсидем ки модари маҳкумшуда мегӯяд сабти садои пулталабкинии шумост, посух дод ки корманди оперативӣ ҳилабандӣ мекунад ва ҷинояткорро ҳамту қабида намешавад. Бузмаков дар посух ба пурсиши ба такрори мо таъкид намуд ки аз касе пул талаб накардааст ва сабти садо аз они ӯ нест. вале модари Собирҷон пофишорӣ дорад ки сабти садо мутааллиқ ба Муҳаммад Бузмаков аст. ҳуқуқшиносон бар ин назаранд ки чунин сабтҳои баҳснок ниёз ба ташхису таҳқиқи одилона доранд. дар санадҳои расмии шуъбаи вазорати корҳои дохилия дар шаҳри Хуҷанд гуфта шудааст ки баъди дарёфти маълумоти фаврӣ ки Собирҷон Саидов ба муомилоти маводи нашъа машғул аст, дар пайи анҷоми як амалиёт ӯро боздошт намуданд. модараш иддао дорад ки ин ҳама тӯҳмат буда, ҳадаф танҳо ба даст овардани маблағ буд. мегӯяд талошҳояшро барои муҷозоти корманди милиса идома хоҳад дод. Собирҷон Саидов 25 сол дошта, то замони боздошташ расман дар ҷои кор намекардааст.